ҳайати сержантон аз хоб бархез. ҳайати шахсӣ аз хоб бархез. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сипари боэътимоди ватан. ҳомии марзу буми кишвар. ман ваъда медиҳам ки барои ҳифзи марзу буми ватан доимо омода бошам. бо чунин сарбозон фардои ватан амн ва дурахшон аст. мактаби садоқату вафодорӣ ба модар ватан. шуҷоату далерии шабонарӯзии афсарону сарбозони кишвар баҳри ҳимояи шарафмандонаи хати сарҳади давлатӣ, хати номуси миллат. имрӯз қувваҳои мусаллаҳ омодаи ҳифзи ҳар зарра хоки ватан мебошанд. омодасозии марзбонони боҷасорат дар маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллӣ. афсар бояд дар мадди аввал интизоми хуби ҳарбӣ дошта бошад. барномаи мактаби мардонагӣ ба ифтихори рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шоми 23 феврал дар телевизиони илм ва табиат.